салом. Як хабар. Саид Мукаррам Абдулқодирзода муфтии Тоҷикистон имрӯз дар маърузаш пеш аз намози ҷумъа гуфтааст, ҳар мусалмоне ки ба назди фолбину ҷодугар меравад кофир ва никоҳаш ботил мегардад. ҳар касе ки ба назди фолбин меравад ва ба гуфтаҳои ӯ бовар мекунад, никоҳаш ботил мегардад. Чунин ашхос бояд тавба кунанд ва аз сар никоҳ бибанданд, таъкид кардааст муфтии Тоҷикистон. Саид Мукаррам Абдулқодирзода гуфтааст, ҳамон фолбинон худ ҳоли табоҳ доранд. вақте касеро кушода наметавонанд, агар ҳам метавонистанд, дар навбати аввал худро хушбахт мекарданд. Суперпро аз Зедмобайл 35 гигабайт интернет 30 дақиқа дар дохили шабака, 200 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби 2 супернерӯ, имкони тамошову тамос ҳама дар як тарофа. пайваст шав ва аз алоқа бемаҳдуд баҳра бар хан. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.